барости дар арафаи ҷашни 25-солагии ба имзорасии созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ идораи рӯзномаи вилояти хатлон як иқдоми хеле наҷибро пеша карданд. ман воқеан як таассуроти бисёр нек мебардорам ва ҳар дафъае ки ба ҳамин осорхона мебиям мисли он ки бори аввал аст. рӯзномаи вилоятӣ менависад ки иҷросия анҷом шуд, охираташ ба некӣ бошад. ёли муҳтарами Умалирахмон 16 ноябри соли 1992 ҳамчун раиси шӯрои олии ҷумҳурiyati Тоҷикистон эълон гардид. бисёр аксҳо ҳастанд, то ҳатто дар оддитарин ҳамин асбобҳо аз қабили микрофону балучи чизе ки аз ҳамон иҷросия истифода шудааст, ҳоло дар ин ҷо маҳфуз нигоҳ дошта шудааст. дар осорхонаи қасри арбоб тамоми ёдгориҳову тамоми он лаҳзаҳое ки дар даврони ҷанги шаҳрвандӣ ба вуқӯъ пайваста буданд ба маърази тамошо гузошта шуданд.